салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза ҳаст ипеко. Дидин аҷоибот хушрӯ качество бомба. Туркия духтаро нархошон 650 сомонӣ. Сер сангака. Зекшомша? Ана. Светоч оляма сабза ки салати балантарай наворда пас омадеста духтаро. Лишам аҷоибот хушрӯ бори навай. Сангошон Сваровски. Шабни чихе хушрӯ. Кабути электрик. Бирӯзаш. Ҳамин чанд расветка ҳай. Бесанг надорем духтаро, фақат сангдор. 650. ипеки Туркия. Хай ёра навор карда дебдем 550 духтаро. Накаса хардора ё доставка катян марҳамат хоҳишмандо WhatsApp нависед.